салом дӯстон, ба таҳлили бозии сертаваҷҷӯҳи имсола давом медиҳем. Даври чорякниҳои Лигаи Чемпионҳо байни Реал Мадрид ва Манчестер Сити. Ҳар рӯз оиди ин ба ҳамоии дастаҳои бузурги аврупоӣ гапу калоча мебарояд. Реаксияи бозингарони Реалро ҳам дар навори қаблӣ гӯш кардем. Агар шумо то ҳол надида бошед, пас бо силкаи дар описания буда тамошо кунед. Имрӯз бошад мо реаксияи бозингарони Ситиро оиди қуръакашӣ ҷамъ овардем. Агар шумо ин бозиҳои ҷаззоби плей-оффи Лигаи Чемпионҳоро интизор бошед, лайк зери навор гузоштанро фаромӯш насозед. ҳатман обуна шавед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Реал ҳарифи сарсахт аст, вале Барселона ҳам ҳамин хел мебуд. Бавария, Арсенал, Атлетико ҳама як хел сатҳ доранд. Ин рақобати сахт барои ҳамаи мо мешавад. Агар Реал боз бо мо рӯбарӯ шавад, мо бори дигар корамонро иҷро мекунем. Мо варианти дигар надорем. Бояд ғалаба ба даст орем. Ин ба одате дар мусобиқа табдил ёфтааст, ки 3 сол пайҳам мебошад мо бо шоҳигарии ин мусобиқа бозӣ дорем. Умедворам натиҷаи мехостаи мо мешавад. қуръакаширо касе идора намекунад. рӯйрост будан лозим аст. Ягон бозии саҳл сода нест. Дуюм бозӣ дар хона ин максимум чизи доштаи мо аст. Бартарӣ бошад, ҳамин бозӣ мешавад. таъсири Беллингем ба бозиҳои Реал хело бузург аст. Реали имсола аз соли қаблӣ куллан фарқ мекунад ва нақши ҷуд калон мебошад. соли гузашта мо бозии хуб доштем ва ба даври баъдӣ баромадем. маълум аст ки ҳар кас фикру назари худро дорад. имсол мо шумораи иштибоҳҳоро ба минимум мерасонем ва дар ҳимоя қавитар мешавем. ба дастаамон боварии калон дорам. Реал ҳамоно дастаи қавӣ боқӣ мемонад ва умед ба он мебандем ки имсол ҳам мо ғалаба карда сӯи қаҳрамонӣ меравем. ҳаят дар формаи хуб қарор дорад ва аз сатҳи бозиамон розӣ ҳастам. дар ҳамин қулаб бояд давом диҳем. соли қаблӣ мо тавонистем ва имсол ҳам бояд боварӣ дошта бошем. Реал ҳарифи сахт аст, вале мо таҷрибаи бозӣ бо онҳоро дорем. бозии мушкилеро интизорам ки дар охир мо ғолиб мебароем. фикр мекунам мо шонси хуб дорем. барои ҳаминам бояд мусбӣ фикр кард. мо бояд ба худ боварӣ дошта бошем, чун соли гузашта нишон додем ки Реалро шикаст додан имконпазир аст. таҷриба дар Бернабеу хуб буд. атмосфераи он варзишгоҳ ба ман писанд омад, ҳарчанд бозӣ дар он ҷо хело мушкил мебошад. айни ҳол мо фаворити турнир ҳастем ва вазифа дорем ки бо чунин ҳарифҳо дасту панҷа нарм кунем. дар Лигаи Чемпионҳо бозии осон нест. қадам ба қадам рақибон қавитар мешаванд, вале мо омодагии ҷиддӣ дидаем. мо боз бо Реал рӯбарӯ мешавем. аз ин ҳайрон намешавам. новобаста аз дастаи қавӣ будани Манчестер мо ба ин бозӣ ҷиддӣ омодагӣ мебинем. ҳадафи асосии мо ба финал баромада қаҳрамон шудан мебошад. мо соли гузашта Реалро шикаст додем ва бояд ин корро такрор намоем. бо атрофиёни худ дар Сити хело хушбахтам. сармураббӣ ва роҳбарият ҳама одамони хубанд. ман аз ростӣ хушбахт мебошам ва дастаамон аз солҳои қаблӣ дида қавитар шудааст. шахсан ман дар формаи олӣ қарор дорам ва ба даста барои расидан ба ҳадафҳо кӯмак хоҳам кард. мебинем ки бозӣ чӣ хел мешавад, вале мо рақобати шадидро интизорем. дар Бернабеу ҳама дучори мушкилӣ хоҳанд шуд. шумо ба кадом даста мухлисӣ хоҳед кард? Манчестер Сити ё Реал Мадрид? ҳатман дар комментария фикратонро қайд кунед. обуна шуданро фаромӯш насозед то дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимонед.